ассалому алайкум дӯстони азиз. Хайрамақдам мегӯям шуморо ба кушонам ва аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам, ки ин каналҳое ки ин лаҳза барои шумо муаррифӣ мекунам, ҳатман дар омада лайк монед ва обуна шавед ва гумон дорам ҳаргиз пушаймон намешавед. нафароне дар хона менишинанд бонувон метавонанд ки блогер шавед ва аз ин ҳисоб пулкор кунед аз ютуб. Ин канале ки ман барои шумо кушодаам ман блогер мебошад ва он нафарое ки мехоҳанд блогер шаванд аз ин ҷо нозикиҳои ютубро метавонанд бо забони тоҷикӣ гӯш кунанд, тамошо кунанд ва тез ёд гиранд. Чӣ тавр видео мондан ҳамаашро мо ба шумо нишон додаем. дар ин канал подписатсия карданро фаромӯш накунед дӯстони азизу меҳрубони ман. дуюм канале ки мехоҳам ба шумо муаррифӣ кунам, ин канали цветная ручная работа мебошад. тавре дида истодаед дар ин канал хӯрокҳои бамазза ва писарчаи ин модари меҳрубон Юсуфҷон барои шумо хӯрок мепазад. як канали шавқовар мебошад. вақте ки шумо дар омадед ба суханҳои ма бовар мекунед. ҳатман дароен ва нависед ки шумо дар он канал будед. канали сеюм ин Басир 91 мебошад, ба ҳамаи шумо шинос мебошад. канале ки кори савоба ба роҳ мондааст, яъне таҷвидро, қуръонро ба шумо меомӯзад духтарчаи Басир ва боз бисёр хӯрокҳои бамазза. ана ин манту аст. он чизҳои хӯрокҳои миллӣ, хӯрокҳои аврупоӣ, хӯрокҳои туркӣ дар канали Басир 91 шумо метавонед тамошо кунед. ана ин посудаҳои зебое ки мебинед аз канали Руқия Басир харидорӣ кардааст. беҳтараш ки худатон даромада ба ин канал обуна шавед ва ин фатирмаскаро дида лайк монед. дӯстони азиз, боварӣ дорам ки ҳаргиз аз канали Басир 91 пушаймон намешавед. инак ба канали Модар Теҷе мегузарем. Модар Теҷе яке аз беҳтарин шогирдони ман мебошад, ки беҳтарин подписчик ва блогерам вем мешавад. марҳамат, ба канали Модар Теҷе қадам ранҷа кунед. ин буличкаи бамазза бо мураббо мебошад. шумо соҳиби хоназанон метавонанд ки анамин хонумаи бо пиёз, бо каду, умуман нафарое ки мехоҳанд бегӯшт хӯрок пазанд метавонанд, ё ки бо гӯшт фарқ надорад, тамоми хӯрокҳоро фаро мегирад. ҳамчунин суруду клипу дигар ҳамчунин маводҳои исломӣ низ дар канали Модар Теҷе ба чашм мерасад. марҳамат, силкаро бинеду обуна шавед. ин канали дигаре ки мебинед бамазза Теҷе мебошад. бомазза Теҷе канали нав мебошад. хеле хӯрокҳои бомазза пешкаш кардааст ва вақте ки шумо самусаи туркиро мебинед пухтанашро чӣ хел осон аст ва чӣ тавр дастрас аст, метавонед ки дар хона ҳамин хӯрокҳое ки бамазза Теҷе барои мо хоҳаракмон пешкаш кардае бо дастҳои бамаззааш даромада лайк моне, обуна шаве ва гумон дорам ки аз интихобатон пушаймон намешавед. интихоби шумо пешравии ҳар яки мо мебошад. духтарони азиз, чизҳои муфид бисёр як канали ахлоқӣ тарбиявӣ шумо метавонед бо тамоми оила тамошо кунед. аз чизҳои муфид, маводҳои исломӣ, суханҳои беҳтаринро омӯхта сар дафтари масалан зиндагии худ қарор кунед, ба фарзандонатон ҳамин роликҳоро нишон диҳед. дар ин ҷо ҳама чизҳои маводҳои исломӣ тарбиявӣ ба чашм мерасад ва ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед дӯстони азизи ман. канали Казан Теҷе яке аз подписчикҳои беҳтарини мо буд, имрӯз блогер шудааст. шумо метавонед блогер шавед. Казан Теҷе бисёр як канали бамазза дорад. ҳамчунин канали фурӯшӣ, яъне ки маводҳои фурӯшии маҳсулотҳо ки дар мағозаҳои Россия аст ба шумо пешкаш мекунад. ҳатман дароед. хӯрокҳои миллии худамона бо таври осонак барои он нафарое ки дар квартира зиндагӣ мекунанд бисёр осон. он чизое ки масалан ҳамавақт дар хонаи шумо дастрас аст, шумо метавонед аз ҳамон хӯрокҳои бамаззапазе, яъне ҳатман канали Басира бине гандум бирёнам пухтагиай ҳатман ёд гире. дӯстони азизи ман, акнун ба канали Киномира медроем. Киномира навк шуда шудагиай ва ҳатман пушаймон намешавем. мо занҳо вақтҳои бекорӣ бисёр кино тамошо мекунем. дар инҷо киноҳои туркӣ, киноҳои ҳиндӣ ки дар вақташ индиски гуфта мо тамошо бисёр мекардем. киноҳои узбекӣ бо забони русӣ ва узбекӣ умуман
гузошта шудааст. Канали дигаре ки пешкаш мекунем Уми Оиша мебошад. Уми Оиша канали исломиам гӯем мешавад. Ин бонуи меҳрубон барои шумо маводҳои исломӣ ва бисёр як ҳадисҳои хуба гузоштагиа. Ҳамчунин дар бораи духтарчаашон каме роликҳо доранд, ки бисёр шавқовар мебошад. Ин каналҳое ки номбар кардем, шумо метавонед ки дар таймкод дар комментария даромада аз рӯи рақам ин каналҳоро ёбед ва подписатся кунед. Бо мо бошед. Худованд нигаҳбонатон.